Ассалому алайкум, ако, апо, отайма казала, отайма ёрдам куде. Илтимос, аз барои Худо ёрдам куде. Иншоалло дар ҳаққотон мегӯем, ҳазур раҳмат ба ҳаматон. Ба хотири ҳамин дӯстроякое ки мебинед, субҳаналлоҳ, ашки дида мекунанд, ба хотири ҳаминҳо, бародарон ва хоҳарон гиромӣ, биё якҷо шавем, кӯмакшон кунем, иншаалло. Алайкум, ако, апо, казала, отайма ёрдам куде, отайма бапо. Мурайго куна. Операция тезтар бигзарам. Раҳмат ба ҳаматон. Худованд ия дард додай, ҳар ди гурдаакош ай кор мондай. Намедонам чӣ кор кунам, ай дастмон ҳечи намебиёяд. Хизем я ҳаёт ай шумо розием, мо дар ҳақтон дуо мекунем. Ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарон гиромӣ, хуб ҳастед, иншоаллоҳ, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, аз якта шумо хоҳиш мекунам, лайк, комментария ва ҳамин наворро ба дигарон равон кунед, то ки ҳамин дӯстроякое ки мебинед бепадар намонанд. Ба хотири Аллоҳ, ки чӣ қадаре метавонад, 10 рубла, 20 рубла, 100 рубла, 500 рубла, қудрат ба тавоноӣ, яъне дар якҷоягӣ мо метавонем кӯмакшон кунем, иншааллоҳ. Ассалому алайкум ба канали Таҷ Муслим, акай Абу Муҳаммад, раҳмат ки хоҳиши моро рад накардед. Мо ай шумо талаб дорем ки дар ин додараки ман кӯмак кунед, ёрдам кунед, ки додари ман дармандай. Ман мехоҳам ки ҳамин додари ман ба по рост шавад, ки Худованд ия дард додай, ҳар ди гурдаакош ай кор мондай. Намедонам чӣ кор кунам, ай дастмон ҳечи намебиёяд. Ҳамон шароите надорем ки ҳамина то духтура барем. Та 3 рӯз пас, 4 рӯз пас ина бурда диализ кардан дар корай. Надора. Наметавона охи. Инами аҳволаш ҳамин қайб бадӣ ҳаст ки хо намерава, хо рафта наметавона. Ҳама вақт шиштагиай. Шав рӯз мешава, як болиш да дастишу, рӯз шава да берун рӯз мекуна ки хо рафта наметавона. Як гард оби хӯрдагиш ҳамин нафасш мегира охи. Чӣ қа нафасгириш қин мешава, беҳад қине ҳастай ки шав хо намерава. Ҳама вақт як болиш да дастишу мешина, то саҳарам мешина. Ҳамо оби хӯрдагӣ охи, вай оби хӯрдагиш ки нагузара, охи қин. Кай ҳами ду рӯз пас, як рӯз пас мебаранд, диализ мекунанд, оби тана ия гиранд ки иба ба по рост шава, бо ядам хорава. Нагири ҳечи азоб. Барои апрасаи ҳами бача 130 000 мегӯянд. Мо надорем, мо ихел шароит надорем, наметонем. Охай ҳам Худованд дар шумо раҳм андоза ки ҳамин бача ёрдам куне, ки ҳамин апрасаи ҳамин ба хубӣ гузара. 4 гудак дора, 4 гудака охи гудакҳои майда, инои падару модари худшон аёдаш мебурояд. Хай Худо дар дили шумо раҳм андоза ки ҳамин пула шумо ёрдам кунею тавобати ҳамин бачаи мо бигирем, ки ба ҳамин бача ба по рост шавад. Картаи Сбербанкош 22 02 20 36 52 69 88 48. Ана ин картаи Душанбе Ситиш 97 62 00 00 79 70 56 78. Ба номи Худош Ғаюров Насимҷон. Ассалому алайкум ба канали Таҷ Муслим, ака Абу Муҳаммад. Акаҷон, ҳазор раҳмат ки гапи моро не нагуфтем, мақсад ба ёрдами мо розӣ шудем. Акаҷон, ҳазор раҳмат, дар ҳақтон дуо гӯем. Иншоалло сол шавем, хизем, я ҳаёт ай шумо розием, мо дар ҳақтон дуо мекунем. Иншоалло сол шавем, хизем, ҳаракат кунем. Ако, ару, отайма казала, отайма ёрдам куде. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, ин модаре ки мебинед аз ҷигари сӯхта ба мо шумо муроҷиат мекунад ва кӯмак мехоҳад. Ин модар беғарзи аз ин додараш 2 додари дигарша аз ҳамин касал аз даст додааст. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, биё кӯшиш кунем ҳамин бародарро аз даст натиҳем. Ин мусибате ки болои саршон омадааст, мо кӯшиш кунем паҳлӯшон бошем ва дуо кунем ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ин мусибат аз болои саршон бигирад ва мо сабаб шавем ки ҳамин мусибат аз пешшон дур шавад. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, бетараф набошен, ки чӣ қадаре метавонад, ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин дӯстроякое ки мебинед, субҳаналлоҳ, ашки дида мекунанд, ба хотири ҳаминҳо, бародарон ва хоҳарон гиромӣ, биё якҷо шавем, кӯмакшон кунем, иншааллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.